салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. дар охир ман ёфтам чормағзи чандлере ки акаи Мунаввар 4 сол пеш равон кардаги будан инҷа шаҳри Хуҷанд ва ҳамин соҳибаш нигоҳу бинин ҳаст кардааст ва ҳозир соҳибаш нест, куҷое ба сафари хизматӣ будааст. Телефон хати мана овард, ман дар шумо чандери настаяша нишон медиҳам. ин бо соҳибаш гуфтааст ки имсол набаст, соли гузашта мегӯд то гӯшаш бастагӣ буд. ин чандлер будааст мана ин. ҳамина ман ниҳолаша мебиёрем, ниҳолаша овардем аллакай дар Тоҷикистон бисёр додему. неки меваша ман наида будам дар Тоҷикистон, дар Туркия дидагӣ будам. ин дар ҳақиқат чандлер ҷо зур мебастааст. имсол бо набаст мегӯд ин Шариф Хуҷа ҷуримо соҳиби ҳамин 4 моҳ. имсол мегӯд набастааст. ин набастагиш ин хеле бошад, мегӯд соли гузашта бисёр бастагӣ буд. мегӯд ман ҳар якта ин духалтагӣ гирифтам. мегӯд бинед ин қуша пур 3 қушаву 4 қушаву 5 қуша. ана ин ҳақиқи чандлер мана ҳамин қадар баланд шудааст. ин баланд дига намешад. о болоша буридааст, дидед, намондааст болоша. молодец. ана инам ҳоли фармировкаш нодуруст. ман гуфтам ки нодуруст фармировка кардагӣ. ина фармировкаш дигаxe бояд бошад. ин баста наша бинед чандлер. ана аҳамин мо ана аҳамин чормағз мебиёрем. ҷураҷономои ман кадомида дар кор бошад марҳамат муроҷиат кунад. мо ниҳолша аз Туркия мебиёрем. ин дар Хуҷанд худеша ёфт. ватанаша дар Хуҷанд ёфт. бинед. Шариф Хуҷа мегӯд ки имсол набаст, соли гузаштагӣ бастагӣ буд. мегӯд бисёр набасташ ҳамин бошад. агар басташ ин басташ агар вая бинед не таги ҳамин баргу пури чормағза ин бинед. ҳар як навдае ки хам мекунед пури чормағз. ина бинед дасти ман дар миён май. ина дар куҷош бастагӣ. як чиз гуфтак да ҳамин Шариф Хуҷа гуфт ки 3 соли аввал гуфт набастам ин. ба гуфтам чӣ ва набаст? гуфт ҳаминҷо гуфт мо наринашам оварда будем форнераш. гуфт форнераша гуфт хунук зад. гуфт форнераш набуромад. гуфт набаст ин. баъд яке форнер гуфт аз веқи решаш зада буромад. форнер калон шуду, яъне гардолудкунандаи ҳамин чандлер. форнер калон шуду гул кард. мегӯяд баъд чандлер да бастан даромад. мегӯяд яъне ки дар қабати чандлер бо бордоркунандааш. ана бордоркунандааш. барои чӣ бордоркунандаашро ман ёфтам? барое ки ин меваи ин майда. ки бодор? ин меваш майдатар. ана ин форнер. инам бастагӣ. инам пур бастагӣ, бисёр бастагӣ. лекин меваи ин майдатар. баъд шакли инам дарозтар ака. ин шаклишам дарозтар. ана ҳозир ман меканам. мана ина меканам. ягонта хай кун. худо бахшад моя. мана ина ман кандам ва мебиём якта аз пеши форнер. форнера меканем ҳозир. мана ин чандлер ваш форнер. фарқатша дидед? ин гардолудкунанда. ина ҳамчун гардолудкунанда мешинонеду, хайнам чормағз метиҳаду, лекин инаш чандлер калон. ана ҷурои ман. ҷураи ҷони ман ки боши, ина мехоҳем мо дар шумо чормағз мебиёрем. ина ба шумо мешиноневу чормағз мегирем. ман анинаш қарибе ки нағз фармировка шудааст аз 1 метр. инам не ки форнер. ака инашам гардолудкунанда чандлер не форнер. барое ки чормағзаш майда. ина бинед. ин чандлер ва форнер. ин бези ва нодуруст шинондагӣ. чандлероя да онҷо шинондааст. да онҷо форнероя як тараф шинондагӣ. ин нодуруст. агар мобайн бояд шинонанд, дар 10 та чандлер якта форнер мешинонанд. ин беҳтарин мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, чормағзи чандлерро ман дар Тоҷикистон ба чашми худам дидам ва ба шумо тавсия медиҳам ки чандлер кунед. дигар чормағз ин чандлер ҳама чормағза мезанад. агар як соли бастанаш бошад, соли гузашта ман успеҳ накардам, мумкин худо насиб бошад аз соли оянда биём.
шумо нишон диҳам, ҳана ин дар ҳақиқат чор мағз. Ина бинед чӣ бастагӣ. Ина бинед панҷа дута ҳама ҷо пури чандлер. ҳамдиёрон азиз, нархи ин мо 50 сум мебиёрем. имсол намедонам чанд пул мешавад. арзон шавад бо беҳтар. кадоми бисёр заказ кунад, албатта бо мо арзонтар мекунем. 1 2 10 20 албатта арзон не. 100 200 300 400 аст бо арзон мешавад. мана мо ба шумо чандлер мебиёрем, дар қабаташ гардолудкунанда форнер мебиёрем ва дута чормағз сачитани якдигариш бениҳоят зур мешавад. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурва боғ бошед, чормағзҳои чандлер шинонед. ман ҳамин хел хуша ба шумо бандаду шумо ҳосил гиреду фурӯшеду пул кунед. баъд килои ин чандлерам дар бозор ҳеҷ вақт 10-15 намешавад. ин 30-35-40 сум мешавад килои ин чормағз. ин дона сафед. дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони шумо бошад.